Ну, вы сами видели, игра получилась тяжелая, напряженная. К сожалению, пропустили вот этот гол в втором тайме после стандарта. Но после этого успели как-то собраться, создали очень много моментов. К сожалению, не использовали ни одного. И вот такой результат получился. Но что хочу добавить, что мое мнение, что еще ничего не потеряно. Шанс мало осталось, но мы сдаваться не будем, а будем биться до конца и до последней игры. дар бозӣ мо бисёр фурсатҳои голзанӣ доштем. аз фурсатҳои голзанӣ худ хуб истифода бурдем. ҳариф ки аз мо камтар фурсати голзанӣ дошт, як фурсати худро хуб истифода бурд ва дар ин бозӣ ғалаба кард. ҳамчун бозигари дастаи Истиқлол 3 бозӣ ва ягон гол ба самар расонида нашуд. Инро чӣ гуна шарҳ медиҳед? шарҳи ин истифода набурдани фурсатҳои голзанӣ аст. кӯшиш мекунем ки дар тамринҳо инро ислоҳ кунем ва дар бозиҳои дигар гол ба самар расонем. ман дар оғози мавсим нақшаву ниятҳои шумо чӣ гуна буд ва ҳоло баъд аз 3 бозӣ ки ба анҷом расид, чӣ гуна планро роҳандозӣ мекунед? дар оғози мавсим чун ҳамеша нақшаи дастаи мо аз гурӯҳ баромадан буд. мо бояд кӯшиш мекардем ки дар бозиҳо ғалаба кунем ва рохат ба кашфинал гирем.